салом дӯстони азиз, имрӯз бо ҳам як намуд блучкаи бениҳоят осонро ва бомаззаро тайёр мекунем. Барои мо дар кор аст 2 стакан шири шира гарм, ва як қошуқи калон дрожжа ҳамроҳ мекунем. ва 2 қошуқи дигар шакар ҳамроҳ мекунем. ва 5 қошуқи дигар орд ҳамроҳ мекунем. орд ки ҳамроҳ кардем, ҳамаашро якҷоя мекунему дар як ҷои гарм мемонем ки дрожжаи мо дам кунад. барои хамир бошад 2 тухм, 1 қошуқи майда намак ҳамроҳ мекунем ва 7 қошуқи калон равған ҳамроҳ мекунем. ҳамаашро мекӯбем. дрожжаи мо анамихедахтаро дам кард, ҳамаашро якҷоя мекунем ва орд ҳамроҳ мекунем, хамирро мешӯрем. тақрибан 3 стакан орд ҳамроҳ кардем. бояд хамири мо духтаро сахти бад наёяд. бо ҳамин тарз хамирро камтар тоб метиҳем. бояд хамири шумо аз даст канда шавад. мемонем ки хамир расад. дар муддати 1-ним соат хамири мо мерасад. духтару хамири мо расид. ҳозир бошад тақсим мекунем ва бо ҳамин тарз мебурем ва бо кулчача тайёр мекунем. зуолаҳои мо дам гирифтанд. бо ҳамин тарз тунук мекунем. лакаи равғани маскаро об кардам ва дар болои хамир анамихе мемолем.
ва як қушқи калон шакар мерезем. барои чӣ ки блучкаи мо ширин нестад, барои ҳамин шакар мерезем ки ширинтар шавад. касе ки мехоҳад бисёр ширини бад бисёртар мерезед. бо ҳамин тарз мепечонем, маҳкам мекунем ҳар ду тарафша ва мебурем. болои блучкаро кам-кам шир мекунем. баъде ки ширкӣ кардем, камтари дигар шакар мечӯшем. дӯстони азиз, блучкаи мо тайёр шуданд. бинем ки духтаро чӣ хел сирхи хушрӯ омаданд. тухмам нашакем, сирхи хушрӯ меоянд. барои ҳамин ҳатман тайёр кунем. бениҳоят бамазза бо ҳамоқа биста мулоим мешавад.